солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маорифи мамлакат эълон гардидааст. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, коллеҷу литсейҳо ва омӯзишгоҳҳои шаҳри Ҳисор назорати аз худкунии донишҳои замонавиро пурзур гардонида, наврасону ҷавононро ба мутолиаи китобҳои бадеиву илмӣ ташвиқ менамоянд. қобилияти эҷодии онҳоро тақвият мебахшанд ва ба таълими фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоянд. оид ба амалигардонии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф нақшачорабиниҳо иборат аз 24 банд таҳия ва тасдиқ гардида, иҷроиши он давра ба давра таъмин гашта истодааст. тибқи нақшаи чорабиниҳо дар муассиса озмунҳои фаннӣ, конференсияҳо, мизҳои мудаввар ва ҳафтаҳои фаннӣ ба роҳ монда шудааст. дар муассиса баҳри омӯзиши ин фанҳо тамоми шароитҳо фароҳам оварда шуда, синфхонаҳо бо таҷҳизотҳои замонавӣ, технологияи муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор дорои шароитҳои муосири таълимӣ буда, барои босифат гузарондани ҳамаи дарсҳои назариявӣ ва амалӣ мусоид аст. муассиса бо маводҳои таълимӣ, мизу курсӣ, тахтаи синфии электронӣ, асбобу лавозимоти тиббӣ ва компютерҳо барои синфхонаҳои таҷрибаомӯзӣ таъмин аст. роҳбарияти коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор барои беҳтар ба роҳ мондани раванди таълиму тарбия ва мувофиқи талаботи замон тайёр намудани мутахассисони миёнаи тиббӣ чораҳои зарурӣ меандешад. боиси ифтихор аст ки бахшида ба 20-солаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар муассиса шароитҳо барои омодасозии мутахассисони соҳибтаҷриба таъмин аст. ҳамзамон донишҷӯи мо дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ Тоҷикистон, ватани азизи мо, илм, фуруғи маърифат иштирок намуда сазовори ҷойҳои намунавӣ гаштанд. имрӯз дар муассисаи мо тамоми шароитҳо барои дарсҳои амалӣ ва назариявӣ муҳайё мебошад. муассисаҳои илмии кишварро зарур аст ки ҷиҳати ба сиёсати имрӯза мутобиқ намудани мавзӯъҳои фармоишӣ чораҷӯӣ карда, таҳқиқи масъалаҳои умдаи давлатдории миллиямонро бо дар назардошти пешрафти иқтисодии миллӣ, ояндаи кишвар ва ҳалли мушкилоти мубрами ҷомеа анҷом диҳанд. аз ин рӯ маъмурияти коллеҷу литсейҳои шаҳри Ҳисор кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукуматро дастгирӣ намуда, масоили таълиму тарбияро хубтар ба роҳ монанд.